салому алайкум бародаро, ҳама каса хубен тенҷин. Бародаро гуфтум хотиррасон кунем. Айни ҳол мо дар Душанбеем. Кадоме ки пеш клиенти буд марҳамат метона омадан гира. Мо айни ҳол дар миҷаем бо ҳамун чизҳое ки ремонт пеш мекардем, бо дар хизматем бародаро. Метонен чизе доред, тифалай, радиаторе мештай, утюкай мақсад биёен дар хизмати шумоем. Гуфтум як видеоча кунам, кадоми мисол надона марҳамат усто кофта чихеле ки пеш мисол мо дар омӯхта будем. Одам вақте як устода мерава хубтара кайда уже медона мисол тарзи коршаву, а вақте бо як устои дигада мерава уже ҳар як одам опити худша дораву тарзи коркунишаву ҳар одам да ҳар хел мисол ҳар хел одам маъқул мешавад мисол корш. Барои хай кадоме ки мо мисол клиентҳое ки мо буд назди мо меомад, бо мо мисол шинос буд, метоне бародаро мо дар хизматем. Марҳамат автовокзал. Номеро касе надошт WhatsApp ё дастӣ 985 77 90 91. Биёед бародаро, мо дар хизматем. Бо канали мо гуфти гапо 550 ҳунар зиндаву сарбаланд бошед. Мо дар хизматем бародаро. Айни ҳол ҳамиҷадем. Биёед бачо.